салом ба кулли мардуми тоҷик. бародарони азиз, як эълона ман хостам баъри шумо эълон кунам барои шумо. албатта гуфтан монад ки ана буққаҳоро дидастен, зиёда аз 100 та буққа аз худи қазоқистон, аз Россия дар амиҷа дар шаҳри Ваҳдат парвариш мекунанд. ана ман ба шумо мегӯям ки ингаред дӯстони азиз, албатта барои зотпарварӣ, барои вонӣ кардан ва барои тӯю тамошоҳо, барои маъракаҳо ана буққаҳоро тамошо кунеду танҳо барои шумо метавонед ки дар ан рақамҳое ки дар амҷа гузоштагии мо дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, адресҳоро шуморо метаҳанд, маълумоти пурраро метаҳанд, шумо дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. 7000 то 11000 сомониро ҳаст. бародарои азиз, ина биёед шумо интихоб кунед. Simmental Grenfort номҳои ана буққаҳо. ина маърамат шумо биёед интихоб кунед. бо дару дурун калонош ҳам аст якаҷоно. фақат шумо биёед ина ростига дар анами ферма дар тарафи шаҳри Ваҳдат даромадани ромид дай. биёед шумо одамое ки мол мекунанд, маърамат мақсад зотпарварӣ мекунанд, барои ваё ҳам аст. ана мақсади гап ки барои тӯю маъракаҳо бениҳоят ҳам арзон ҳам қулай. шумо маърамат биёед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. интихоби васеъ дора маърамат. ина ман барои шумо калонош дар тарафи дурун ҳоли ман шумода нишон метавам. калоноша дар дурун бастаган ҳозир ман шумода нишон метавам. бародарон, ина дӯстони азиз, дар ин ферма ина дар инҷа бо калонтаракош ина молҳои зотӣ да зотӣ ай қазоқистону ай Россия овардагани ора. ина маърамат биёед барои мол кардан бениҳоят қулай ай. барои мол кардан, барои тарбия кардан, барои мақсад одамое ки дар бозор сару кор доранд, барои ваям мешава. на хамис рафтагиай бародарон.